Криштиану Роналдо номе ки на танҳо дар футболи муосир, балки символи дастаи бузурге монанди Реал Мадрид гардидааст. Аз замони гузаришаш аз дастаи Манчестер Юнайтед соли 2009, Роналдо қисми ҷудонашавандаи дастааш гашту ба мухлисон рӯйдоду дастовардҳои зиёдеро тақдим кард. Чун ҳар ҳикояи зебои эраи Роналдо ҳам дар дастаи Реал поёни худро дошт. Мавсими охирини Роналдо дар дили миллионҳо мухлисаш ҳодисоти хубе гузошт ва дар навори имрӯза мо ба он рӯй оварда лаҳзаҳои калидиашро баҳри шумо пешкаш хоҳем кард. Мебинем ки чӣ аҳамияте ин мавсим ба Роналдо дошту чӣ нақше дар карьерааш бозидааст. Обуна шуданро фаромӯш насозед. Мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати Ягекс боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистрация осон буда пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. оғози мавсими 2017-2018 атмосфераи атрофи Реал бисёр ҳам ором буд. як сол пеш даста ҷомҳои асосии Ла Лига ва Лигаи Чемпионҳоро соҳиб шуда буду. мухлисон ҳамон дастовардҳоро дубора интизор буданд. атрофи ин фишорҳо Роналдо дубора нақши асосиро мебозид, вале ӯ дигар он ҷавони солҳои 2009 набуд. Роналдо аллакай бо таҷрибаи доштааш мотиватор ва лидер байни дигар ҳамдастаҳояш гашта буд. Зидан он ҳама маҳорати доштаи Роналдоро ба назар гирифта дастаро атрофаш месохту бештар аз схемаи 4-4-2 истифода мебурд ки Роналдо ё ҳамлагари марказӣ буд ё дар канори майдон баромад мекард. бозигарони дигари калидӣ мисли Рамос, Модрич, Крос ва Бензема низ ба динамикаи бозии Реал таъсиррасон буданд. бисёре аз коршиносон тахмин мекарданд ки ин мавсим охирин барои Роналдо дар Реал мешавад ва бояд ки ӯ баромади хубе нишон диҳад. новобаста аз сину солаш, Криш яке аз беҳтаринҳо дар ҷаҳон маҳсуб мешуду дар китфаш бори гарони даста гузошта шуда буд. мавсими 2016-2017 Роналдо 54 амали натиҷабахш дар 46 бозӣ ба қайд гирифта буд ва ба ҳамин хотир ӯ набояд аз нишондодҳо ақиб мемонд. ҳар мавсим ба худ рӯйдоди махсус дорад ки дар хотирот мемонад, вале мавсими мазкур барои Роналдо аҳамияти хоса дошт. ду маротиба қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо шудан мотиватсияи дастаро зери суол мебурд, зеро Реал аллакай дастовардҳои бузурги солҳои 2016-2017 ва 2017-18 соҳиб гашт. мавсими нави Ла Лигаро ҳам бо унвони қаҳрамонӣ оғоз карданд ва барои ҳамин вазифаи асосӣ нигоҳ доштани тоҷи қаҳрамонӣ ба ҳисоб мерафт. тобистони ҳамон сол мадридиҳо бо суперҷоми УЕФА-ро ҳам бо шикасти Манчестер Юнайтед ба даст оварда буданд. зимистон бошад, дар ҷоми ҷаҳони дастави Алҷазира ва Гримеиро шикаст доданд ки Роналдо ба дарвозаи ҳардуяш голҳоро ба қайд гирифта буд. дар суперҷоми Испания Реал ду маротиба Барселонаро шикаст доду, боз ҷомеро ба хазинаи даста бурд. оғози мавсими нав барои Роналдо бо дисквалификатсия шурӯъ шуд. 4 давр қариб аз бозиҳо дур шуд. баъди бозгашт бошад, дар бозӣ бо Хетафе дарҳол намоён гашт. 19 даври аввал Роналдо ҳамагӣ 4 гол ба ҳисобаш дошт ки ба критикаи расонаҳо сабаб шуда буд. новобаста аз мушкилиҳо, Роналдо он мавсим 26 гол дар 27 бозӣ анҷом додааш ба қайд гирифт ки дублҳои зебо ва хетрик ба дарвозаи рақибон мисли Реал Соседад ва Покер муқобили Жирона буданд. Реал мавқеи сеюмро дар чемпионати Испания соҳиб шуд, вале мухлисон дарк карданд ки диққат бештар ба Лигаи Чемпионҳо равона шудааст. аз ҷоми Испания ҳам даста бо стили ҳамешагии худ берун гашт. турнире ки аҳамияти кам дар Мадрид дошту Роналдо қариб бозӣ намекард. дар Лигаи Чемпионҳо мусобиқаи асосӣ барои дастаи шоҳона бошад. Реал бо дастаҳои Апоэл, Тоттенхем ва Боруссия Дортмунд дар гурӯҳи H ба ҳам омаданд. дар ин марҳилаҳо Роналдо дар ҳама бозиҳо гол дошт ва дастаи шоҳона бо 13 имтиёз ҷои дуюмро дар гурӯҳ касб намуд ва Тоттенхем ҷои аввалро ишғол кард. дар даври якашниҳои Реал ПСЖ-ро интизор буд ва шогирдони Зидан ба осонӣ ғалабаҳоро соҳиб шуданд. Роналдо 3 голро дар ду бозии худ муқобили рақибон ба қайд гирифт. дастаи рақиб ин навбат Ювентусе гашт ки дар финали соли қабл бо Реал рӯбарӯ шуда буд. мадридиҳо дар Италия 0-3 пирӯз шуданду Роналдо дублро ба қайд гирифт. дар бозии ҷавобӣ бошад, туриниҳо ғайричашмдош 3-1 пирӯз шуданд ва голи Роналдо дастаро аз овертайм эмин нигоҳ дошт. он голи охирини Роналдо дар Лигаи Чемпионҳо бо пироҳанҳои Реал буд. дар полуфинал Баварияро бо ҳисоби умумии 4-3 мағлуб сохтанд ва дар финал бошад, Ливерпул рақиби Реал гардид ки бо ҷароҳати Салоҳу иштибоҳи дарвозабони мерсисайдиҳо дар хотирот боқӣ монд. Реал бори сеюм пайи ҳам қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо шуду номашро дар таърих бо ҳарфҳои заррин навишт. он мавсим Роналдо дар ҳама бозиҳо иштирок карда 13 гол ва 3 ассистро марбути номаш гардонид. Эл Классикои охиринро ҳам бо иштироки Месси ва Роналдо бояд гуфта гузарем.
ба он бозиён нигариста гуфтанд зарур аст ки диққати бештар гирифтани эл классико маҳз барои ҳамин ду нобиғаи футбол буд ки дигар дар аврупо баромад намекунанд. даври 36-уми ла лига дар солҳои 2017-2018 хотирмон гузашт ва роналду дар дақиқаи 14 бо гол намоён шуд. бозӣ бо ҳисоби баробари 2-2 анҷом ёфт ва эл классикои диданӣ ҳам бо ҳамин натиҷа ба охир расид. барои мухлисони реал роналду нишони бузурге гашт. голҳо, ҳолатҳои бозӣ, реаксияҳо аз бохти даста ҳама қисме аз таърихи реал мадрид шуд. рафтани ӯ ҷойи холие гузошт ки мухлисон солҳо ёд хоҳанд кард. номи ӯро ҳамеша бо бузургтарин дастовардҳои дастаи реал мадрид ба ёд меоранду дастовардҳояш роҳи намунавие барои насли нави футбол мегардад. Ronaldo's onside, and it is the inevitable result. The obligatory goal from Cristiano Ronaldo. He is just something else. Every game he seems to score. Decent stuff in the first half, but they've been overrun here, and Ronaldo has a chance to make it two. That's 40 goals for Cristiano Ronaldo this season. That's a lovely run from Ronaldo all the way. The goals just keep on coming.